Ассалому алайкум, бародари азиз, созои хубе, саломатитон хубе, бародари ҷон. Ҳама каса подписатся мекунем, ядбонаги лайка меҷахем ва имрӯза курси моро мефаҳмем. Имрӯз 9 июн соат 5:21 ба вақти Москва ва 7:21 ба вақти Тоҷикистон. Бародари ҷон, курси имрӯзаи мо дар Conver Plus, хеле ки ҳар як шумо медонед, Conver Plus як программа ба ҳамаи шумо маълум аст. Бародари ҷон, курс 1000 рубли русӣ, $17 2 сент ва евро бошад 15,93, тоҷикӣ бошад 187 сомон. Бародари ҷон, курс дар банкҳои Тоҷикистон бошад. Курси банки Тоҷикистон, бародари ҷон, 1000 рубли 75, Бонки Миллии Тоҷикистон, 1000 рубли Бонки Эсхати 75, Алифбонк 1000 рубли 75, Спитами Бонк 1000 рубли 75, аввали дигар банкҳои Тоҷикистон, бародари ҷон, ҳамаш 175 курс. Ай ҳаматон хоҳиш илтимос мекунем, подписатся, лайка фаромӯш накунед.